имрӯз дар толори Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия ҷаласаи комиссия оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси миллии ва Шӯрои Федератсия бо иштироки роҳбарони ҳарду ҷониб доир гардид. дар оғози кори комиссия Раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои Точикистону Россия аз ҷумла робитаҳои байни парламентиро нек арзёбӣ намуда, нақши дипломатияи парламентиро яке аз унсурҳои калидӣ дар таъмиқи ҳамаҷонибаи ҳамкориҳои мутақобила маънидод карданд. тавре таъкид гардид, имрӯз муносибатҳои байни Точикистону Россия рӯ бар рушд буда, мулоқоти имрӯза шаҳодати барҷастаи он ба шумор меравад. бо кӯшиши тарафайн ҳамкориҳои дуҷониба дар ҳамаи бахшҳо ва пеш аз ҳама соҳаҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, гуманитарӣ ва амниятӣ ба сатҳи сифатан нав бароварда шуд. тавсея ва таъмиқи муносибатҳои анъанавии дӯстона ва ҳамкориҳои мутақобилан судманди Тоҷикистону Россия на танҳо ифодаи иродаи роҳбарияти олии сиёсии ду давлат, инчунин сатҳи парламентҳои ду кишвар ба шумор меравад. дар ин самт нақши муҳими фаъолияти пурсамари комиссия оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси миллӣ ва Шӯрои Федератсияро таъкид намудан ба маврид аст. Муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ин робита зикр намуданд, ки ҳамкориҳои байни Маҷлиси миллӣ ва Шӯрои Федератсия барои густариши минбаъда дорои иқтидорҳои калон мебошад ва амалисозии онҳо вазифаи асосии комиссияи муштарак маҳсуб меёбад, ки он масъалаҳои зерин аз ҷумла таҳкими робитаҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва илмӣ техникӣ, ҷоноб кардани ҳамкориҳои соҳибкорони ду давлат, ҳамоҳангсозии қонунгузориҳои миллӣ дар соҳаи савдои берунӣ, фаъолияти гумрукӣ, андоз ва бонкӣ, стандартизатсияи маҳсулот ва хизматрасонӣ, беҳтарсозии муносибатҳо дар соҳаи муҳоҷирати меҳнатӣ, таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳо дар бахшҳои маориф, илм ва дигар соҳаҳо фаро мегирад. ҷонибҳо ба дурнамои ҳамкориҳои Тоҷикистону Россия, ки дорои иқтидорҳои ғанӣ буда, яке аз омилҳои муҳими нигоҳдорӣ ва таҳкими амнияту осоиш дар минтақа мебошад, баҳои баланд доданд. иштирокдорони маҷлис ба комиссия оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси миллӣ ва Шӯрои Федератсия дар роҳи таҳкими муносибатҳои гуногунпаҳлӯи байни ду кишвар барору комёбӣ орзу намуданд. дар фарҷом раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз толори Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия дидан карданд. имрӯз раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ҳайати ҳамроҳонашон ҳамчун рамзи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дар пӯяи оромгоҳи сарбози номаълум гулчанбар гузошта, бо лаҳзаи хомӯшӣ хотири шаҳидони ҷангро пос доштанд. дар ин маросим раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалиро муовини раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия Илёс Умаханов ҳамроҳӣ карданд. дар доираи сафари расмӣ ба шаҳри Москва рӯзи 25 ноябр раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо муовини якуми раиси Думаи давлатии Федератсияи Россия Александр Жуков мулоқот анҷом доданд. дар ҷараёни вохӯрӣ масъалаҳои марбут ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Россия бахусус дар самти робитаҳои байнипарламентӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. иштирокчиёни музокирот натиҷаҳои сафари расмии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россияро моҳи апрели соли 2019, ки дар ҷараёни он як силсила санадҳои ҳамкорӣ ба имзо расида буд, баланд арзёбӣ карданд. ҷонибҳо ба масъалаи таҳкиму густариши ҳамкориҳои мутақобилаи судманд дар соҳаҳои тиҷорати иқтисодӣ, ҷалби сармоя ба иқтисодиёт таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуданд. тавре тазаккур дода шуд, парламентҳои ду кишвар саҳми арзандаи худро дар таҳкими робитаҳои шарикии стратегии байни Тоҷикистону Россия мегузоранд, ки ин дар шаклҳои нави ҳамкориҳои байниминтақавӣ баръало эҳсос мешавад. имрӯз беш аз 80 минтақаи Россия бо Тоҷикистон ҳамкориҳои мутақобилан судмандро ба роҳ монданд, вале дар ин самт ҳоло иқтидорҳои зиёди истифода нашуда мавҷуд мебошад. дар ин робита барои тавсеяи ҳамкориҳои судманд аз ҷумла таъсиси корхонаҳои муштарак дар заминаи ашёи маҳаллӣ бо истифодаи технологияи Россия ва содироти минбаъдаи он ба бозорҳои ин кишвар имкониятҳои фарроғ фароҳам гардидааст.
раиси маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи ҳамкориҳои гуманитарӣ ва иҷтимоии дуҷониба дахл намуда, таваҷҷӯҳи ҷониби Россияро ба масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ, ки яке аз мавзӯъҳои мубрами равобити дуҷониба маҳсуб меёбад, ҷалб намуд. тавре зикр гардид, панҷшавии бемории сироятии коронавирус дар саросари ҷаҳон дар фаъолияти муҳоҷирони меҳнатӣ баъзе маҳдудиятҳоро ба миён овард. дар ин робита тазаккур дода шуд, ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар ҳудуди Федератсияи Россия ҳузур дошта, баъзе ҳуҷҷатҳояшон ба қонунгузории ин кишвар ҷавобгӯ нест, то 15 декабри соли 2020 афв гардида метавонанд аз нав ба қайд гирифта шаванд. ҷонибҳо изҳори боварӣ намуданд, ки ояндаи наздик ба тағйирёбии вазъ маҳдудиятҳои марбут ба COVID-19 аз байн бардошта мешаванд. имрӯз дар бинои ҳукумати Федератсияи Россия раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо муовини раиси ҳукумати Федератсияи Россия, ҳамраиси комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Россия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ Алексей Аверчук мулоқот намуданд. дар мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои ҳамкориҳои Тоҷикистону Россия дар доираи санадҳои меъёрии ҳуқуқии мавҷуда мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар вохири комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Россия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ ҳамчун механизми муҳими амалисозии муносибатҳои дуҷониба арзёбӣ гардид. тавре тазаккур дода шуд, самтҳои ҳамкориҳои ду кишвар ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти Федератсияи Россия қарор дорад. Муҳтарам Рустами Эмомалӣ ёдовар шуданд, ки асосҳои қарордодиву ҳуқуқии тарафайнро наздики 300 созишномаҳои байнидавлативу байнисоҳавӣ ташкил медиҳад, ки иҷрои босифати онҳо беҳбудии ҷиддиро тақозо мекунад. дар ин робита ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ иқтисодӣ, ки самти афзалиятноки муносибатҳои дуҷонибаро ифода мекунад, таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. таъкид гардид, ки дар 8 моҳи соли ҷорӣ гардиши мол байни ду кишвар $720 миллион амрикоиро ташкил дод. вобаста ба саноати кунунии иқтисоди кишвар, ки ҳадафи стратегӣ эълон шудааст, таъсиси корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ аз ҷумла дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ қобили қабул арзёбӣ гардид. ҷонибҳо ҳавасмандии худро дар рушди ҳамкориҳо дар соҳаҳои саноати истихроҷ ва коркарди маъданҳои кӯҳӣ, сӯзишвории энергетикӣ, комплекси аграрӣ, ҳамчунин саноати сабук ва хӯрокворӣ иброз доштанд. Муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ин робита ташкили шӯрои байнидавлатиро оид ба ҷалби мустақими сармояи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи мақсад маънӣ дод намуданд. дар вохӯрӣ ҳамчунин ба масъалаи содироту воридоти маҳсулоти ғизоӣ ва сабзавоту мева манфиатдор будани ҷонибҳо мавриди гуфтугӯи ҷиддӣ қарор дода шуд. дар мулоқот таъкид гардид, ки самти фарҳангии гуманитарии ҳамкориҳо бахусус дар соҳаи маориф имконияту захираҳои фаровон дорад. дар Тоҷикистон барои омӯзиши забони русӣ шароити мусоид фароҳам карда мешавад. ҳама сол аз Россия ба мактабҳои Тоҷикистон беш аз 50 нафар омӯзгорон фиристода мешаванд. ҳамчунин Муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз тезонидани суръати сохтмони 5 муассисаи таълимӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси созишномаи тарафайн изҳори назар карданд. ҷонибҳо аз муҳимияти масоили марбут ба муҳоҷирати меҳнатӣ дар шароити бемории COVID-19 ёдовар шуда, зарурати барқарор намудани алоқаи мунтазами ҳавои байни ду кишварро таъкид намуданд. раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳори боварӣ намуданд, ки Алексей Аверчук ба ҳайси ҳамраиси комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Россия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ саҳми арзандаи худро дар рушду таҳкими ҳамаҷонибаи муносибатҳои стратегӣ ва иттифоқчигии байни кишварҳоямон мегузорад. имрӯз раиси маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар доираи сафари расмӣ ба Федератсияи Россия дар бинои ҳукумати шаҳри Москва бо раиси шаҳри Москва Сергей Собянин мулоқот намуданд. маҳаки асосии вохӯриро муҳокимаи маҷмӯи масъалаҳои марбут ба ҳамкориҳои дуҷониба миёни шаҳрҳои Душанбе ва Москва ва дар ин робита муайян намудани самтҳои афзалиятноки робитаҳои минбаъда ташкил дод. таъкид кардан ба маврид аст, ки ҳанӯз 29 ноябри соли 1996 байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳри Душанбе ва ҳукумати Москваи Федератсияи Россия созишнома дар бораи ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ,
илмӣ техникӣ ва фарҳангӣ ба имзо расид, ки он ба робитаҳои гуногунҷанбаи стратегии ду шаҳр асос гузошт. вобаста ба ин иштирокчиёни вохӯрӣ оид ба мазмуни нав пурра намудани сатҳи ҳамкориҳои судманд ва дар ин замина ба имзо расонидани барномаи нави ҳамкорӣ байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ҳукумати шаҳри Москва барои солҳои 2020-2023 мубодилаи афкор намуданд. дар вохӯрӣ ба масъалаи муҳоҷирати меҳнатӣ ва роҳҳои ҳалли мушкилоти муҳоҷирон дар робита бо паҳншавии пандемияи коронавирус таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. зимни музокирот ҷонибҳо ба тавсеаи ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва гуманитарии фарҳангӣ, принсипҳои шарикии стратегӣ, ҳамкориҳои байниминтақавӣ, масъалаҳои марбут ба фаъолияти муштарак дар самти пешгирии сирояти бемории коронавирус, фаъолсозии ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва дар ин раванд ба роҳ мондани робитаҳои мустақим байни субъектҳои хоҷагидори тарафайн ва ҷалби сармоя, ҷоно кардани сатҳи ҳамкориҳо дар соҳаи маориф, рушду таҳкими ҳамкориҳои илмӣ техникӣ, тандурустӣ ва сайёҳӣ, баландбардоштани сатҳи омӯзиши забони русӣ дар Точикистон, ҳамчунин тарбияи кадрҳо ва азнавсозии баъзаи моддии техникии хадамоти коммуналӣ изҳори назар карданд. дар фарҷоми мулоқот байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ҳукумати шаҳри Москва барномаи ҳамкорӣ барои солҳои 2020-2023 ба имзо расид. ба он раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси шаҳри Москва Сергей Собянин имзо гузоштанд. барнома бо мақсади тавсеаи робитаҳо дар мусоидат ба рушди иқтисодии шаҳрҳои Душанбе ва Москва равона гардида, самтҳои афзалиятноки идомаи ҳамкорӣ, бахшҳои тиҷорату иқтисод, инфрасохтори роҳу нақлиёт, шаҳрсозӣ, ободонии ҳудуди шаҳр, соҳибкорӣ, савдо ва хизматрасонӣ, телекоммуникатсия ва технологияҳои иттилоотӣ, саноат ва инноватсия, маориф ва илм, тандурустӣ, сиёсати ҷавонон ва варзишро фаро мегирад. раиси шаҳри Душанбе аз раиси шаҳри Москва даъват ба амал оварданд, ки дар вақти барояшон муносиб бо сафари расмӣ ба Душанбе ташриф биёваранд. даъват бо қаноатмандӣ қабул гардид. бо ҳамин нахустин сафари расмии раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Федератсияи Россия, ки бо натиҷаҳои назаррас ва нақши муассир дар таҳкиму густариши муносибатҳои дӯстонаи дуҷонибаи Тоҷикистону Россия ба анҷом расид.